ассалому алайкум подписчикони азизу гироми қадр, умедворам ки ҳама касаси ҳар сарбаланд хонобод тинҷастем. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, абзори навбати мо як сар ғнаҷини карпачаи фасонак баҳри шумо навор мекунем. навора то охириша тамошо кунед, дастгиритона фаромӯш накунед. Дастгирии шумо пешравии кори мо, наворҳои мо баҳри шумо. Подписчикони азиз, лайкотона бизанед. Касоне ки меҳмонанд дар канали мо, ҳатман подписатсия кунанд, канал дастгирӣ кунанд. иншоалло ки мо дар хизмати шумоем. бародарони азиз, мол духтур проверка кардаги масъалаи бағзиш гарантӣ дора. иншоалло ки ғнаҷини якмзоа якм гусараш дар шикам шавад. 4 моҳа боло бағза иншоалло, мол шояд ки 5 моҳарам боша. хуш аҳамияте 4 кунҷа корпуси мола. бародарони азиз, тамошо кунед, хеле моли ғавсай, халтасинаки хубам дора. масъалаи аҳлиш, хурданаш ҳамаш кафолат дода мешавад. подписчикони азиз, фақат мо молоро галчи мем, молои нағз навор мекунем. ҳамаи мола бародарони азиз, мо дар канал дар навор мекунем. фақат ҳамин тари молои фасона баҳри шумо канали Бохтар Сити навор мекунем ки то ки харидорӣ кунем, ай дасти мо харидорӣ кунем, мол кунем, бародарони азиз, истифода баре. иншоалло ки молои нағзанд. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Собиқ ном, Қурғонтепа. рақамҳои телефон бошад 917 38 98 78. дар ин рақамҳо WhatsApp имо ҳаст. телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. бародарони азиз, фақат успеҳ кунед, харидорӣ кунед. касоне ки ба шаҳри Бохтар қарибанд, метавонанд биёнд дар хона пеши мола бибинанд. бародарони азиз, мол бениҳоят моли базеба. иншоалло ки стойкаи хубам дора, дастпои ғавси фасонам дора, мол беҳад чоч пари фасонам дора. подписчикони азиз, масъалаи синаву пари мола бибинед. иншоалло ки мол бениҳоят молаки хубай, синаву пари хубам дора. аҳлиш аҳлаине. бародарони азиз, чочакои сина сабз сафеди хушрӯ дора. бениҳоят мол халтасинаи хубам дора. иншоалло ина мегзарем. қафошам нишон метиҳем халтасинаша. ябкаш оста ина. бародарони азиз, халтасинаро тамошо кунед, хеле халтасинаи хуб дора. иншоалло ки касе харидорӣ куна, моли хуб меша. баъд тулои нағза метиҳад. иншоалло ки пародаи ширинам ҳаст. имо бе ягон вақт мевоима пародаи ширин, баро ки ҳамин хеле моло гоҳи ширдори хуб мебаранд. бародарони азиз, лайкотона бизанед, дастгиритона фаромӯш накунед, фикри ақидотона дар комментария бинависед. бародарони азиз, иншоалло мо дар хизмати шумоем, мо дар ҳаққи шумо дуо гӯем. ай ҳамаи шумо подписчикони азиз, мо миннатдорем, дар ҳаққи шумо дуо мекунем. фақат канала дастгирӣ кунед. нақшам нархи дастасе. бародарони азиз, 16500 сомони муомила дорад, доставка дорад. фақат успеҳ кунед, харидорӣ кунед. 16500 сом дар ин нархи гуфтагимон. бародарони азиз, ҳам муомилаи хуб дора, ҳам доставка дора. бародарони азиз, ба тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон успеҳ кунед, харидорӣ кунед. то наворҳои оянда, худоҳофиз. худо ҳаматон ёру мададгор бошад.